бале, дирӯз ҳикояҳои тарбиявӣ бо забони туркӣ хонда истода будам ки ногаҳон чашмам ба яке аз онҳо афтод ки номаш одам ҳамон вақте калон мешавад ки падараш аз дунё биравад буд ва хостам онро баҳри шумо бо забони модариамон тоҷикӣ тарҷума бикунам. аввало аз хотир набароред ки инсон дар кадом сину соле бошад кӯдак аст вақте ки падар дар ҳаёт бошад. кадом вақте ки падарро аз даст медиҳед ҳамон вақт дар ҳақиқат шумо калон мешавед, чунки сояи чанор дигар нест магар моро фарқ накарда аз офтобу борон ҳифз мекардааст он соя. рӯзе шумо низ хонадор мешавед, соҳиби фарзанд мешавед. худованд ба ҳамаи мову шумо насиб кунад. ба фарзандҳоятон сояи чанор мешавед. онҳоро аз ҳамон чизҳои бад ҳифз мекунед, аммо сояи падарро ҷустуҷӯ мекунед. вақте ки падаратон аз дунё мегузарад, шумо дар ҳақиқат калон мешавед. падаре ки ба ӯ суол мекардед, аз ӯ чизе меомӯхтед. падаре ки дар вақти як хатогӣ ба шумо дод мезаду дилатон меранҷид. падаре ки аз ӯ метарсидед ва бегоҳӣ роҳи ӯро мепоидед нест. калон шуда истодед. падаре ки ҳар чизе бихоҳед, ҳар чизе ки лозим буд ба шумо мехарид, акнун нест. падаре ки ҳамеша хомӯш гирья мекард, муҳаббаташро аёна мекард, қаҳрамонат буд, нест. он дарахти чанорат акнун нест. он замон дар ҳақиқат калон мешавед. бепадар мондан ин дар майдони ҷанг беқумандон бундан аст. инсон дар кадом сину сол бошад фарқе нест. ӯ кӯдак аст вақте ки падар дар ҳаёт бошад. инак боз расидем ба анҷоми як навори дигар. то наворҳои оянда шоду пирӯз бошед.